Тамошобино, наиҷата ма дар табақ чӯбин соус кашидестам. Барои чӣ дар табақи чӯбин соус кашидестам? Барои ки гуфтам, ки бояд дар як авқот бихӯрӣ, ки табақҳо хушрӯ шаванд. Дар ҳар сеш мо ҳами вай мекашем, ки ҳамин гуфтан, ки гуфтам ку, ҳами авқот хӯреда ҳамиё, ки хушрӯ шавад. Шарт нест, чи авқоте мехӯре, намехӯре, ҳатман авқот хӯрем. Барои тамошобино, мо ҳам хӯрдестем, то охири бегмона дар табақҳо кашидестем. Ака, ҳорид буд, чу чабод хушрӯ шид об. Агар як чизи дига шава, аҷоибот мешава, агар шава. Только агар дорам. Не, аҷоибот чизи бо аҷоибот. Тезака биёре, ба мебинед, чи худа соуси вкусный. Тезак калафат. Болои ҳар чиз аст. Наихе, наихе, тамошобин, ихе. Тамом, да соус чака чи дар хӯрад. Тамошобин, ман барои шуморо мечашам камтарани кетчуп ба бода алоқаем. Бисмиллаҳи раҳмани роҳим. Тамошобин, барое ки бамазза баде. Бамазза, тамошобино. Ба дараҷаш. Шумо ҳам ҳар мехӯред. Қошуқ гирифта? Тамошобино, инҷа ман хонаи таҷмама омадам. Ключ дорой на сета о. Хонаи Ина таҷмама миҷгона ключ омадам метем. ва Ина шануза кофе ключ дора. вай Ина хеле секрет. чизи болаззат. Иня. Нера мада Ия, фурӯхтестян, Нигоҳ нечидака. надорам. Тамошобино, чидака мада фурӯхтестян. Ҳоли фикр дорам. Ба чӣ фурӯшем? Бартер. Ира иси хос мекаша, ман иси мекашам. Иси хос мекаша, ман иси мекашам. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Мамада билаи. Ин вафли билай дар хонаи ман инҷа шон хӯрда будам. Ё Рамоали, инҷо бошин. Шина кун. Рамоали. Якта язна ту ку, шин инҷо ба мегу. Рафта мегайди. Шин пака хуштоман наомадаги, шин марда. Шин, Рамоали. Пага хуштоман мебиёд, ту дигар намешинӣ. Кмралог дора Ман ки ҳаётимда- хона бурай бураме. Ҳаётимда хуршеда марда гуфтаг нестам. Чуа? Марда неста, гудака. Дадашам намегӯ. Хуршед мегум. Бо дадаш мегуфтам. Ман мегум, диди, рамнали ту Ох. мара мегӯ. Хуршеда чӣ хел марда кай меги, дадаш меги, дадара гудако бигам. Назам, мезанам, дадаш чӣ меёрӣ? Хай, ку там рангам зебои зан эвар рафта. Ва дадош мега. Ҳамина як ҷо медурам, ки звонок меша, меброяд. Дадаш, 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 дадаш. Хуршеда. Ҳами салон медурам, ки дадаш, дадаш. Мегӯям, чӯй қаз занг мезана? Ба дурӯға мегӯм, ки кор дора, хуш дад кардистай ма гане. Ҳеч ма бе просто нағз мебина, ки ягон ҷо брои, занг зан, зан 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 зан. Ма занг мезанам, бигӯ. Ба бигӯ, ки ту чӯй қаз занг задӣ, тари мега. А ту гуфтанӣ, ки ман дига занг назадам. Ма занг мезадам. Рӯз гуфтасам, ман куҷое мерам, чинти ту гуфтанӣ, ки дига ту на нопурсида мери. Мепурси, типа ба мери, гуфтасам. Ма дига чи? Ма дига чи гуфтасам, ку мақсади ма дига чи ай ку? Противоположный ша мебурора я минута ай куҷо? Салом, тамошобино. Ин овози ними шавай. Соат дуяй айду панҷта гузашта. Ма дар ними шавай, барои ки ман як вақтода хобум. Хоб будум, ки ва дар хуршед набуд, хоб будум, даист ки қайсингим хезонда ма давохона, дигари хонада хоба хезонма, янга янга чи фаҳмидем, ки чизе шида, ки дар ними шав хезондистай ма. Ба хеле янга касе магазина диси кардистай, касе ба ломай ба чизи трезара задистай. Хай, хестум, хестуму телефон нагирифтум, гуфтум, ак съёмка ш мекунам, диз агар боша. Ине ки медонистум, ки диз нестай, боварӣ доштум. Ба Хестем ба очаи Хуршед, вай бо рафт ҳевар ма бедор кард. Хестем ба хестем, рафт, биромадем, ки ҳеҷ ка нестай дар берун. Ами наода пеш дарвоза расидем, ки гуфтум, ки вай ҳангома, гуфтум, вай хостшонам таҷмамай, гуфтум, хусиятшонам, гуфтум, ӯ алов мекунанд, гуфтум, ҳавоё мумкин фаромарз кында, ягон кындаю чӯбай кафонда бурдаеста барои печкара, гуфтум, ваё шавида ба ҳазура шави, ваё дар рӯзияй, гуфтум, ваё алов менанд. Ба чӣ ба хай биромадем, уже успокоить шон кардем да, ки натарса, медонистем, ки охи дӯст неста. Ба биромадем, ки хай не, ҳечи, ҳама тенҷӣ. Ман худам ами хуфтан ма нахонда будам, чӣ хеле ки омадам, хом гирифт, ами чӣ хеле якам хелидум, ба вай кардем, ба гуфтум, хай майли, гуфтум, ба соат 12:30 будам, у вақт акози 1:30 соат гузашта, қариби 1 буд соат. Ба гуфтум, вай хай майли, гуфтум, ман мерам, вай мекунам, торат мекунам, гуфтум, чӣ мерам, гуфтан ма нахондам, гуфтан мехонам, ха Қуръон мехонам, хоб мерам. Ба очаи Хуршед мега: «О, агар не, хуб кардем, хезондем та». Гуфтум: «О, хуб карде, хезондем». Ҳавайда ҳақиқа китоб хондум, байнаи сураи Фусилот дарастим, гуфтум, хай мира бихонум, баҳри ҳам шумо, ҳам худам. Хеле қариб омадем, тарафа пол мехондем, исра хондем, инисш монда. Ин сура Фусилот ном дорад, не ки чӯта дар иҷои хеле навистагия ҳомим саҷдат, 41-ум сурае мехонем. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حم، تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. صدق الله العظیم. тамошобино, агар шав бошад, шумо дар хоби хуш, ма дар мозиқа мехонам, ба хоб мерам. Нағз не. Салом, тамошобино, ина рӯз ман сураи дар хонда омадам, дохун мегам, мехонем. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим, аузу биллаҳи мина шайтони роҷим, бисмиллаҳи роҳмани роҳим, حم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين. صدق الله العلي العظيم. Инҷа ман солёный капуста гирифтам, солёный помидор, рози ош қатӣ мехӯрем. Иҷа дақиқа мева монда, мемонӣ, яке ишез меша, тамошобино, ишез меша, баъд мегӣ, куҷо барем карда. Ина ман ош кардум ба ҳамо бринҷи подводить кунак кардем. Хай, як бор дидем, хом буда, бо ай сар мондемша, ки паза, одамаш духтем. Асло намедонем, чӣ хел меояд, не ки мехӯрем, чӣ хеле бия наояд, монда фарқ надорад. Мо мехӯрем ёро бо як тарика дигада мекашем оши болаззата табақчаи майда чада. Ма просто мара гуфтагиам, ки ҳами табақҳода бисёр бисёр авқот кун, хӯр, ки табақҳо вай нашаванд, накафанд. Марам ҳами табақҳода авқот кардистам, хӯрдестам. На се табақча кози ман як тушам мечашм, ки ҳами шумо бинед, чӣ омада ва тамом. Иҷада ман хаяму салато. Оз ман я бисмилло кунам, ки шумо наре ки тоқа хӯрд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мекашем. Тамошобино, ё ма гиштам, ё ба дараҷаш ба мазза, бовар кунед. Ҳамин ош ёдаме ки худаш мекунад, ку вай ба мазза, бовар кунед. Ба мазза. Помидором ба дараҷаш ба мазза. Ба дараҷаш ба мазза. Наз мери тамошобино, мо мерем як ҷоя мехӯрем, шумо ҳам кине хӯре. Тамошобино, расидем сураи Муҳаммад. Аузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Бисмиллаҳи раҳмани раҳим. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. Назмони тамошобино, хеле хеле камш монда, ина мо хондаистем, хондаистем, исра полни хондем, исш монда. Назмоне. Салом тамошобино. Ина ирӯз мегӯм, ки камтарак вай пазм. Пироги варенигӣ мепазм, тавидло қатӣ. И пирога ма барои чӣ мепазм? Духтару мактаб шунда, намедонам, ташкилӣ доштиян. Барои ҳавайёро мепазем. Як бор пухта будум, ганда маъқул шуда да маълимаш, да талабоҳош вообще-то. Бам тари биёр гуфтиям ту. Камтарак пироги варенигиш мепазем. Вай пай кори худ мо мешем, бояд бо торт пазом, пага меҳмон дорум. Пага ҳамсинфакон мебиянд, ҳамсинфакҳои давраи ҳо сесесери мактабӣ соли 90-91. Ҳаваё пага меоянд. Чия? Акнун медонам чӣ кор мо успеть мекунем, чӣ кор ма не. Як гала чиз мехоҳам пазама, ами қашвая ки успеть намекунам. Хай намхе ира амита тинак мекунем. Хаям хамирша ҳама медона чия. Се дона тухм, як стакан шакар, як 100 грамма, як разихитил орд то сахт шудани хамира. Ира ҳама хамирша медона тамошобино. Анаку ози бисмилло када сар мекунем. Ба мазза барояш. Туршаки зураки ай вай шафтолу лучака бо қар зиёдтика бо ягон рӯз ягон чи дига мепазем ҳатман. Ози чӣ мекунем? Кроша отвёртка мегзаронем. Духовкаро уже мо мондагием тамошобино. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳама ҷошта бишаванд, яшта бисёр, яшта кам нашаванд. Ана иҷода тамошобино, ма нам хеле гирифтам и ма холодец кадестам. Ята савзӣ дар кораи пиёз барои холодец. Дар уҷа ман уже чӣ кадестам? Гӯшта қатӣ почаи гов уже чӣ кардем? Уже ҷӯшондестам мозинав. Анаки як савзира медозем. Яки савзӣ барои хушрӯбия. Ята басай бо ман ятае гирифтам, ки Як калон гирифтам. Пиёза ҳамихе саҳар медузем барои маззаш. Пӯст мекунем, медузем. Сару зира пӯст мекунем. Натарси, тамошобино, ҳар хел овозҳои дилхароша фаҳмӣ, натарси. Фаҳме ки ягон чиа рӯшон ғалтонд ё ягон кори дигар шуд. Пӯст кардем, я мешӯем рост рӯи дег. Я бор дига камтар нито турдаш кардам. Рӯи дега як ҷоя медозем чизоша. Тамошобино, ина мо чира чи гирифтем? Пирога. Инам хеле пирог шуд. Боз як камтар хча гира вайш мекунем. Мебиремша. Ина иҷа тамошобино, ак халадеси ма бач хела, ак бо бегазида чӣ кор менӣ? Инам тарина хеле абрида гӯш. Медонем ак ҳеҷ хеле халадез мешавад дар деги сиёҳ. Минки халадез чорни мешава. И камтарак шваштаю, иҷа кой курохошон сӯхтай. Ҳеҷ кор намекунам. Метонем ки сӯхтай даха. Акои мебурем. Курчаи вавс гируми курча кати. Мебурем ромбик, ромбик. Майда мебурем ки ҳама талабҳошонда бираса. Як ҷоя мазза карда бихӯрам. Диди чӣ хел бабараката? Ира агар пази ку чанд рӯз чой кати мехӯрӣ. Баракати бад. Тамом. Мебардорем бози. Нагирем. Подноста мегирем, ки хунук шава, ки аз баъди як соата, ним соата мактаб мерава. Ки бинем ку як ҷоя, да, як ҷоя. Ба ҷои, ба ҷои не. Так ҷӯш гирем. Дами хушро. Ирак тамошо кунед, тамошо кунед. Подноса тамошо кунед. Аппетит нитофтеста, мегум ҳоз дигирум хӯрма, не ки хунук шава бармехӯрам. Кадомеш ки ҷудо нашуд, намахе, намахе тамом. Аҷоибот ебни. Тамошобино, шумо бинед, чӣ хел дам қадай. Дилаш соф будай да духтарма. И хел дам қадай, ман худам да ҳайрат мондестам. Бисёри бада инра ҳамаша додан дар кор нест, тамошобино. Ин қадара е. Мебинем. Так шабини чӣ хел боша? Нормальный? Иш ранги сӯхтагӣ асту. Иш бо нормальный. Хай, тамошобино, дальше мо мегирем. Дальше худмон мегирем, вақти шуморо намегирем. Иқаша ба ҳами белча мондем, аки киноги това видеомон гуфтава. Иқаша ба даст алдараша борасан. Хай, як омӯхтаем даста чӣ кунам. Лако қарибе рафтестиян, ҷангм накунем. Нағз монед, тамошобино, бо чизе пухт.